як пиёла чойро гирифта дар ин боду ҳавои тоза бо ин манзараи зебо дар дуюм ошёнаи ҳавлии худ истироҳат кардан, ин як эҳсосоти нотакрор аст. Барои шумо имрӯз як ҳавлии дуошёнагаи фурӯширо мекунем, ки фавран бо нархи бениҳоят хуб фурӯхта мешавад. Замини калон дорад, 15 сотиқ замин ва 12 дар хона. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳамашро фаҳмода нишон медиҳем. ҳавлӣ дар ноҳияи шаҳри нав ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи ҳисор ва шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад худи шаҳри нав ва роҳ ба сӯи шаҳри Турсунзода. Хонаи фурӯшимон дар мани ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хоная тақрибан 2-2.5 километр. Аз ин тараф мо омадем. ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед лаби канали обда ҷойгир мебошад ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. суроғаи пурраи ҳавлӣ, ноҳияи шаҳри нав, ҷамоати чуст, деҳаи Чамбул. Дар умум иборат аз 15 сотиқ замин ва 12 дар хона мебошад. дӯстони азиз, дар ин тараф дегдорхона, ман амин ҳамаш оғилхонаву ҳамом. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% қоидавӣ мебошад. тақрибан 50-100 метр болотар аз ҳавлӣ роҳи оҳан аст ва дар наздикии худи ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ албатта ки қарор дорад. дӯстони азиз, аз ҳавлӣ камтар болотар боз ҷои молчарониам ҳаст бе мушкилӣ ва марҳамат худи ҳавлии зебои имрӯзаи мо. нархи ҳавлӣ 1,400,000 сомонӣ. албатта ки боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, ҳавлӣ ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам алишам мешавад бо хона дар шаҳри Турсунзода, шаҳри Ҳисор ё ин ки Зарнисори шаҳри Душанбе, албатта ки болои пул дода шавад. ва дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. мо бошад давом метиҳем нишонтии хоная. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона нависед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.